Шумо ки дар Олмон зиндагӣ мекунед, оё дар Олмон аз бигем ки тоҷикони Олмон ба шумо ягон таҳдид шуда буд? Бале, таҳдид бисёр шудагӣ, бале. Аз тоҷикони Олмон. Хуб, шумо фикр намекунед ки шумо зудбовар ҳастед? Беҳтарин. Чӣ чиз боис мешавад ки шумо гиря кунед? Як ҷода дарс хондагӣ будам, як моҳи дарсам 4400 евро буд. Дар ҳамин наздикиай. Ва дар якум дарс вақте ки муаллим ба мо фаҳмонд, гуфт ки гӯш кунед, гуфт муаллими шумо имрӯз гуфт гуглай. Шахсоне ки хати форсиро истифода мекунанд зиёда аз 100 миллион мебошанд. Шумо хабар доред, бародарон ва хоҳарон? Зиёда аз 100 миллион. Ва барои ҳамин вақте ки мо барномасоз будем, чӣ саволе доред, марҳамат Google, пеши муаллим наоед, марҳамат Google. Барои ҳамин гуфтестам, вақте ки мо мехоҳем миллати тоҷикам ақаллан аз интернет ҳам биомӯзем, бояд шахсоне ки забони русия намедонанд бо хати форсӣ савола метиҳен, ҷавоби худтона аз шабакаи интернет мегирен. Чунки миллати афғон, миллати форс, эрон ва миллати тоҷик метавонанд ки мисол бо саволу ҷавоб дар шабакаи Google бикунанд. Хуб, мерем тарафи сиёсат. Шумо гуфтем ки шумо худро ҳамчун як сиёсатмадор мешуморед. Ҳамчун як сиёсатмадори ҷавон. Бале. Хуб, шумо дар оянда вақте ки масалан рӯзе мешавад ки ҳукумати Раҳмонов аз байн меравад ва шароиташ муҳайё мешавад ки интихобот барпо бишавад, дар ҳамон интихобот ҳамчун ки шумо дар оҷа иштирок мекунед? Агар ки иншалло ки Эмомалӣ Раҳмон ягон як ду ҳафта пас коронавирус шава бумра бирава, иншалло ки ба ман савол мегумтон, ба сари қудрат меояд ягон мусалмон ва ман мерам ватанам обод мекунам, неки рости гап, чунки имрӯз миллати тоҷик дар як сатҳи паст. Ҳамчун сиёсатмадор, ҳамчун сиёсатмадор, оё шумо дохили парлумон мешавед? Оё шумо ҳизби худа ташкил мекунед? Оё шумо ягон коре дар ҷомеа анҷом медиҳед ё ин ки фақат бо ҳамин, яъне ки блогер сиёсатмадор метавонед ки кори худа ба анҷом бирасен, даст ба сиёсати бигем ки ҷумҳурӣ назанед? Агар ки ҷавонон паго ки гуфтестам, агар ки паго ки шава, не, бениҳоят опыт мегирам, таҷриба мегирам, меомӯзам ва тақрибан ягон 27-28 сола кешидам, пас дар дуни сиёсат сад якҷоя мешавам. Яъне шумо ҳамчун нафари сиёсатмадори мусалмон ҳизби исломӣ ташкил мекунед ё ин ки бо ҳизби демократӣ мехоҳед ки исломро бигем ки ҳифз кунед? Не, ман намехоҳам қатъи ягон демократ якҷоя бошам. Яъне шумо мехоҳед ҳизби исломӣ ташкил кунед? Агар ки дар оянда ки шава, ҳама чӣ бо ислом бояд шава. Яъне ки чӣ коре ки ман ки бикунам дар оянда, нигоҳ мекунам ки дини ман чӣ мега. Мисол, агар ки дини ислом бигӯяд ки бо демократҳо кор кардан иҷозат аст, пас кор мекунӣ. Агар ки дини ислом бигӯяд ки кор кардан иҷозат нест, пас кор намекунам. Агар дини ислом бигӯяд ки ина ин кора бояд бикунӣ, пас ин кора мекунӣ. Ҳамаша нигоҳ мекунем ки дин. Мусулмон ҳам мехелад пеш аз оне ки як кора мекунад, бояд бибинад ки дин чӣ мега. Нашавад ки ина ман хато кардам, гуноҳи кабира кардам, баъд мегӯянд пеш аз ин кора кардӣ, ки ҷора нигоҳ мекардӣ? Бояд бипурсӣ. Мусулмони зирак пеш аз оне ки як кора мекунад, бояд бипурсад. Дар ин масъала қатъи уламо, қатъи олимҳо, қатъи одамони аҳли илм суҳбат мекунӣ. Шумо то чӣ дараҷа исломро мефаҳмед? Яъне то чӣ дараҷа таълим гирифтед? То чӣ дараҷа? То он дараҷае ки олимҳоро гӯш кардагиам. Яъне олимҳоро гӯш кардагӣ ҳастед? Аммо дар масъала чӣ мегӯянд? Илми дунявӣ фақат хондагиам. Сиёсатмадори ҷавон мақсад. Яъне ки ин нишон гуфтаним ба ин гапам ки бояд ман хела пеш бирам иншаалло. Вақте ки 27-28 кишидам, фикр мекунам вақтам мебиёяд иншаалло. Шумо ҳозир хати форсиро меомӯзед? Бале, кам беш. Хондаро метавонед? Кам беш, бале. Яъне вақте ки бо хати форсӣ мехонед, не, хуб аст, ҳар нафар бигем ки хато мекунад. Аммо вақте ки шумо бо бигем ки ҳуруфи форсӣ як чиза мехонед, дар кадомаш маздаш зиёд аст? Дар кириллӣ ё ин ки дар форсӣ? Рости гап ку, маззаш бо дигарай. Чӣ фарқият дорад? Мақсади гап, чӣ хеле ки як толибул илм чиз кардам, Гӯш кардам, як толибулилми тоҷикда як гурӯҳи ватсапӣ доштанд, савол ҷавоб мекарданд. Баъд як кас бо ҳамин акценти диалекти форсӣ бо он кас суҳбат кард ва гуфт, ки мисол каме диалекти ширине аст, мақсад забони худмон гуфт, мақсад каме дағалай, яъне ки бо ман дағалонай, аммо ширинай камтар дар ин масъала. Эрониёро ҳам мо медонем, ки имрӯз забоншон бениҳоят ширинай. Эрониё. Беҳтарин. Чӣ чиз боис мешавад, ки шумо гиря кунед? И ҳамин хел ҳастае, ки дар масъалаи ма мегӯям, ку косаи сабр вақте ки чиз мешава, пур мешава, вақте ки алам ҷамъ мешава, ҷамъ мешава, ин мушкили ҷамъ мешава, он мушкили ҷамъ мешава, баъд ба як чизи ночиз мекафӣ. Мисол хеле ҳолатҳо мешавад. Ама кай охирин бор гиря кардем? Акира намехоҳам бугум. Чаро? Шарм медорам. Шарм медорӣ? Бале. Яъне ҳамчун аммо барои мардак гиря кардан як чизи оддӣ аст, чунки барои мусалмон идеал ин худаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ва Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам барои умматони худ мегирист ва аз Аллоҳ дуо мекард, ки умматонашро бибахша, мақсад. Аммо барои умматонаш мегирист, мақсад. Барои ҳамин субҳаналлоҳ имрӯз мусалмоне, ки шабои дар роз намоз мехонад ва дар пеши Аллоҳ гиря мекунад, ки то ки гуноҳҳои ӯро бибахша, пас Аллоҳ ҷазои хайраш бидиҳад. Шумо аз коре ки оғоз карден ҳамчун блогер пушаймон нестен? Не. Яъне ба он ҳадафе, ки бигем, ки дар пеш монда будем, расидем? Не, чӣ хеле ки мо дидестем, имрӯз дар ноҳияи Ванҷ мутаассифона ба рейдо рафтестанд ва алҳамдулиллаҳ дина митинг шид, намедонам диден ё ки надиден. Митинг шид, яъне ки чӣ гап шид, чӣ сабаб шид? Вақте ки ма муроҷиат кардам, ки дар Ванҷ чӣ гапай, ма да бигирем куя бирасонен, илтимос, рейдо рафтеста ё зиростай. Намояндагони чи раиси ҷавонони ноҳияи Ванҷ, одамони ҳукумат гирифтан, тайёр кардан, се каса видео кардан, ки ба ҷавонони Ванҷ риш чӣ дар корай? Пас мардум чӣ кор кард? Мардум хест. Яъне шумо боис шудед? Ҷавоб ба Абдураҳмони нолноҳ додеста буданд. Алҳамдулиллаҳ, яъне ки ин боз сабабҳое мешаванд, ки вақте ки ман ҷавонам, фикр мекунам, ки пагоҳ шояд бимурам, пагаи дигар бимурам, вақте ки Аллоҳ аз ман мепурсад, ки барои дини ман чӣ кор кардӣ, пас далел ҷамъ кардесам. Чаро ҷавонони Ванҷ хестанд, дигар ҷавонон масалан дар ҳамин мушкилот буданд, нахестанд? Ё ин ки гапи шумо ягон вазн дора барои ҷавонони Ванҷ? Барои ҷавонони Ванҷ чӣ хеле ки ман дар бародарони бениҳоят, чӣ хел бигӯм, паҳлавонҳо занг заданд ва гуфтанд, ки додар, мардуми Ванҷ бота, якумш ки бахшиш барои номарак, ин беномуси бачаи ман фаҳмам, ки номарак чист. Бачаи акаи ҳукумат буд, ки буд, гуфт хато кардагай, оли гуфт видеора ба ту равон мекунем иншааллоҳ, ва гуфтанд, ки бидон, ки мардуми Ванҷ ба тай бо ту мебошад. Ва алҳамдулиллаҳ ина аз байнам гуфт, оли ту интизор бош, видеора мебинӣ, ки чанд пага шид, мардуми Ванҷ биромаданд. Алҳамдулиллаҳ. Яъне ин эҳсосҳо шуморо хушҳол месозанд? Бахшиш, дӯстои азиз, баъзе мавридҳо ма агар тирам ки гуфтам дар рафти суҳбат, и ба ин маъно аст, ки мо масалан дар кӯҳистон, дар ҷое ки мо зиндагӣ мекунем, мо метавонем ту бигем, аммо и яъне ки сабаби ноэҳтиромӣ як нафар намешавад дар мо, аммо дар кул мо иншоалло кӯшиш мекунем, ки бо мардум, яъне ки бо шумо бигем, ки суҳбат кунем. Хуб, шумо гуфтем, ки ҳарфи шумо яъне ҳозир як вазне дорад ва ҳамин шуморо ҳамин боис мешавад, ки шумо боварӣ кунед, ки дар оянда метавонанд садҳо ҳазор нафар тарафдори шумо бошанд ва ба як гапи шумо бихезанд, мубориза баранд. Алҳамдулиллаҳ, имрӯз садҳо ҳазор тарафдори ман мебошанд ва имрӯз алҳамдулиллаҳ ин нишондиҳандаи ҳамин хестани ин нишондиҳандаи он мебошад, ки гапҳошон воздух нестай ва биромадан. Оли чандин гапҳои дига ҳастае, ки рӯзҳои наздик баъд мебурояд, ки чӣ корро карданд дар Ванҷ, ки чӣ корро кардаги нестанд. Мақсад алҳамдулиллаҳ бо амал ҳамара нишон додестем ва нишон додестанд ва рӯзҳои наздик ҳамин хел ҳамин хел Кӯлоб, Данғара, Хуҷанд ва чӣ хеле ки имрӯз ман ҳамчун як блогер рақамҳом ки мондагӣ ки ҳастанд, даҳҳо ҳазор одам бо ман суҳбат мекунанд, занг мезананд, мушкилиҳошонро нақл мекунанд ва мушкилие ва бадбахтӣ ва мушкилиҳои калоне, ки дар имрӯз дар Тоҷикистон ҳастанд, ин дар Хуҷанд мебошад. Нисбати милисаҳои Хуҷанд бениҳоят шикоятҳо карданд, шумо ганда беномус будаен, зиёдат бисёре баъд зулм мекардаен нисбати мусалмонҳои Хуҷанд. Барои як риш уже экстремист, террорист уже мебаранд, пул мекунанд. Мақсад ма бениҳоят орзу дорам, ки хуҷандиё иншаалло, ки ҳамун як якбора нангу номусшон бедор шавава, бифаҳмонандшон, ки қатъи мо шӯхӣ накунем, ки миёни риштароша мешканем. Хуб, шумо фикр намекунед, ки шумо зудбовар ҳастед? Не, фикр намекунам. Яъне шумо боварии комил доред, ки ҳам 100 ҳазоре, ки мегӯи шуморо тамошо менам, метавонад дар оянда тарафдории шумо яъне бо як гуфтаи шумо дар майдон бубуроянд? Ман намегӯм, ки ҳама одамое, ки маро тамошо мекунанд, ҳамаш мебуранд. Аммо алҳамдулиллаҳ, бигзор, ки 30 фоизаш. Алҳамдулилла, иншааллоҳ мебироянд, иншааллоҳ мебироянд. Ташаккур. Дар ҳақиқат як суҳбати хубе шуд. Ин бовариро надоштам, ки дар ин рӯзи боронӣ чунин суҳбат мекунем, аммо боз ҳам суолҳо ҳастанд, чунки ман аз роҳи дур омадагӣ ҳастам ва ин бародара камакак вақти қиматбаҳошро гирифтагӣ ҳастем. Ва ташаккур мегӯм ба ту, бародар Абдураҳмон, ки дар ҳақиқат вақт ҷудо кардӣ ва ҳамчун, чунон ки худат мегӯр, ҳамчун як сиёсатмадори ҷавон барои мо вақт ҷудо кардӣ ва бо мо суҳбат кардӣ. Хуб, ман боз ҳам мегӯм, ки ман ба ҳар як шахси, ба ҳар як нафаре, ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, навобаста аз миллаташ, навобаста ки аз куҷо ҳаст, эҳтиром дорам. Сиёсатмадор аст, блогер аст, яъне инсони оддӣ аст, ман эҳтиром дорам. Аммо бародарои азизи мо, бисёриҳо, масалан, бо оное ки ман суҳбат кунам, бо оное ки ман суҳбат мекунам, мегӯянд, ки шумо, масалан, Абдураҳмон 09, ба нафароне занг мезанед ба Тоҷикистон ва мехоҳем, ки онҳо бо шумо суҳбат кунанд, дар ҳоле медонем, ки агар онҳо дар дохили Тоҷикистон ҳақиқата бигӯянд, ба онҳо зулм мешавад, яъне онҳоро азобу азият мекунанд. Шумо аз ин чиз наметарсед, ки дигар нафарро зулм мешаванд, аз бигем, ки шумо дар ин кор сабаб мешед? Мисол, киҳоро мегӯянд? Блогерҳо бошанд, дигар нафарҳо бошанд, кад мебошанд, набошанд, яъне хориҷ аз нафарҳои ҳукуматӣ, чунки нафарҳои ҳукуматиро иҷозат доред, ки хадшон гап занед, чун як коре аст, ки кори оддист. Агар ки аҳамият дода бошед, як бор дигар такрор мекунам: ман занг задагӣ будам пешакӣ, тайёр дидагӣ, ман тайёрӣ дидагӣ будам. Занг задам фақат ба се блогер: Садои Умед, Қори Мирзо Маҳмудҷон ва Усмон Тоҷикон Шоу. Баъд спонтанно чихеле шид, ки ман видео карда будам, ки ба якта репер, пранкер Ҷавлон, бо номи Ҷавлон биромад, видео кард, дар ҷош богирифтам, занг задам. Ман бехудаш буд, ки мара туҳмат кард, ки ту сум мегирӣ, ту дар суми калон метиҳанд, дигару дигар, ҳамин хел. Ман ҳамон мунофиқот хусусан занг задам, шахсоне ки дини моро фурӯхтанд. Ва далелҳо ҳастай, далелҳо буд, ки ҳамино қатъи мақомоти Тоҷикистон 100% додугирифт доранд. Ва ман метонистам ки, бо мегӯм, ман метонистам, ки имрӯз номерои Шабнами Сурароя дорам, номерои, мисол, мебахшед, Барона дорам, Рустам Ашуров, ҳамаи ҳаморо бо номерошона биёбум ва дар ҳамаш занг бизанам. Не ки ман занг назадам ку. Чӣ ба занг назадам? Ин чиз чизи маҷбурӣ нестай. Онҳо барои интернет хестан гап заданд, барои интернет, чун интернет имрӯз чизе мебошад, ки онҳо бо воситаи интернет пул кор мекунанд. Аммо ин дин чизе мебошад, ки ваё мехестанд, дина ҳимоят мекарданд ва аҷри худшона худшон мегирифтанд. Ман наметонистам, ки телефон кунам онҳоро, чӣ хеле ки шумо гуфтен, под удар, мисол, бимонам, таги зарба бимонам, ва барои ҳамин зангшон назадам. Хуб, шумо, масалан, ҳамчун як ҷавон, чуноне ки гуфтен, сиёсатмадори ҷавон, ба ҷавонон чӣ гуфтанӣ ҳастен? Чӣ интизоре дорен аз ҷавонони ҳамсоли шумо? Охири интервюе? Не, охири нест, гап занем. Ба ҷавонони синни соли ман ҳамин қадар гуфтанием, ки якумш, ки мара одамони худам камтар калон тамошо мекунанд. Основной аудиторияи ман одамоне, ки ба зиндагиро расидагианд. Манам ака барвақт калон шудам, рости гап, дар синни 20-солагим, вақте ки барои мусалмонҳои Бирма, Мянма хестм, яъне ки митингҳо кардагӣ будем дар шаҳри Кёлн. Пас аз муҷа уже гӯё калон шудем дигар. Гуфтанием, ки оли калон мешавем, тақрибан 5 сол дигар зиндагӣ кунем то 24, 25 солагитона, баъд зан мегирен, зиндагиро мефаҳмен, баъд мешавем, мисоли гап, баъд мегӯем, ки Абдураҳмон, мисол, рост мега. Баъд ҳар рӯз дигар видеома тамошо мекунанд. Ҳозир медонанд, мисол, ягон реп тамошо мекунанд, ки беаҳамиятӣ мекунанд, чун вақти онҳо ҳамин хела охи то 24, 25 солагишон, мисол, гӯё кайф сафо мекунанд, мегарданд ва пас зиндагӣ дар саршон мезана зиндагӣ. Аммо гуфтанем, ки динтон аз ҳама чизи муҳим, динтон аз худ кунем. Субҳаналло. Хелма нишон дод. Гуфтанем, ки динтон аз худ кунем, рости гап, аз ҳама чиз чизи муҳим ин ақидаи мусалмон. Ва хусусан имрӯз ман ҳамчун як ҷавон, ҳамчун як ҷавоне, ки ном Абдураҳмонай, тоҷике, ки ақида надорад, қатъи одам додгирифт намекунам, чунки метарсам аз одам тамоми чиз интизор будан мумкин. Мисол дигар, метавонад бикушад, метавонад фурӯшад. Барои ҳамин ақидаи худтонро мустаҳкам кунед, бидонед, ки душмантон кист, бидонед, ки дӯстон кист. Мисол, чӣ хеле ки ман аҳамият додам, бисёр ҷавонони мо имрӯз беаҳамиятанд, аҳамият наметиҳанд, ки вай ишка, ишка мегӯяд, чӣ кор мекунам. Мо 25 сола ки мешавем, гуфтем ку, вақте зиндагӣ дар сартон мезана, баъд мегӯем, ки кош ки мо кӯшиш мекардем вақт шуда. Шумо ки дар Олмон зиндагӣ мекунед, оё дар Олмон аз, бигем, ки тоҷикони Олмон ба шумо ягон таҳдид шуда буд? Бале, таҳдид бисёр шудага, бале, аз тоҷикони Олмон. Чӣ хеле ки ман фаҳмидем, тоҷикони Олмони ҳукуматӣ дар инҷа ҳам ба се гурӯҳ тақсим мешаванд: мусалмоное, ки ақида доранд дар Олмон, тоҷиконе, ки, мисоли гап, нейтралитета интихоб кардагианд, масалан, зиндагии худшон, кор мераванд, меоянд, зиндагии худшон, кордор намешаванд, ки апай Нилуфарро таҷовуз карданд, кира киштанд барои риш. Ва сеюмаш ҳамун ҳукуматгиё ситора дар саршон бизанам, мегӯянд, ки Эмомалӣ Раҳмон падари миллатай, пешвои миллатай. Яъне шумо таҳдид шудем? Таҳдид чи, мо тура мебарем, дар милиса мефурӯшем. Ба фикрам, заявление рафта нависондан, аллоҳу алам, намедонам чӣ коро кардан. Бале, мо тура мекушем. Ва ҳатто бо одамони милисо, ки қатъи ман бисёр суҳбат мекунам, ҳамагӣ 40-та видео дорам дар Ютуб, я 20-таи дига, ба фикрам, ки зиёди дига партофтагӣ нестам. Аммо рӯзҳои охир чӣ хеле ки ман аҳамият додам, боварии бисёре бад кардастан, ки мегӯям, рӯзои наздик бо ту чашм ба чашм суҳбат мекунем. Намедонам, мара медиздан, мебаранд ё ки дар иҷа меоянд, мара чиз мекунанд пеши. Тарс дорӣ? Не, ман тайёрам. Яъне тайёре, ки муқовимат кунӣ? Ман ранги ва ё номард нестам, ки мисоли гап битарсам ва барои як одами вазифадор пеши ман биёяву бугӯм, ки падари миллат, пешвои миллат. Касе ки дар пеши ман бачаи батақвоя, амура дӯст медорам ва ӯ вазифаи вай барои ман. Гуфтем, ки шумо як нафар дар пеши шумо батақвои, шумо ӯро дӯст медоред. Шояд ки ӯ дар бо шумо батақво бошад, бидуни шумо шояд бидуни тақво бошад. Ҳеҷ шумо аз куҷо метавонед бифаҳмед? Дар ҷа як гапае, ки мисол шумо, ман намедонам, ки шумо ба кадом критерия рафиқони худтона чиз мекунед, интихоб мекунед, аммо касонеро, ки ман мешиносам, ман онҳоро ҳаматарафа медонам, ки аз чандин одамо пурсидагим, ки ино чӣ коро мекунанд, чӣ коро намекунанд, ва аз барвақт мешиносамшон. Барои ҳамин дар ин масъала ман 100% бовар дорам, ки киянд, ки нестанд. Яъне ки пурсидагим чанд тарафа, 100% кофтукоб. Яъне ки пеш аз ин ки бо як нафар рафиқ бишавӣ, уна хуб нигоҳ мекунӣ, месанҷӣ, ин нафар ки аст ва аз куҷо аст. Телефон мекунам, чанд каса мепурсам оиди ин масъала, ки бародар чӣ хелай, чӣ хел неста, ҳам сӯшона, мисоли гап, ҳам дар зиёд мактабҳо хондагим ва бисёр шиносо дорум. Ва имрӯз, алҳамдулилла, садҳо ҳазор ака шинос, гуфтӣ гапо, дорум қариб. Барои ҳамин Аз ин чиз хушҳол ҳастӣ, ки зиёд мардум туро мешиносанд? Астағфирулло, шуморо мешиносанд? Дар ин масъала медонӣ, як чизи хубай: бо як коркуни Амон суҳбат кардам, ҳамагӣ шаб суҳбат кардам, соати 6-и саҳар данё шуда ма равон кардам, ки ному фамилияш фалони фалонӣ, писари фалонӣ, падараш фалони фалонӣ, соли намечанд дар Амон кор кардагиай ё ки дар Алфа. Ва дар масъалаи хушҳолам, ки зиёди мардум маро мешиносанд, ки намедонам акиша, аммо ҳамчун ютубер ака мешиносам. Аммо аз пеши қатъи тоҷико кам доду гирифт дорам барои бехатарӣ. Фақат ба хотири бехатарӣ доду гирифти зиёд надорӣ бо тоҷико? Бале.